$300 барои ин iPhone дар аэропорти Ташкент ман супоридам. Биёед аз аввал барои шумо нақл кунам. Мо аз шаҳри Гуанчжоу аз Хитой ба Тошкент парвоз кардем ва ҳамроҳи ман яъне як телефони iPhone 17 Pro Max 1 терабайта буд ва барои ин ман $300 супурдам. Вале билет доштам. Вақте ки ман аз сарҳади Тошкент гузаштам ва билети мо ки бегаҳ буд, мо хостем то бегаҳ дар Тошкент давр занем ва шаб боз ба дигар ҷо парем. Вале вақте ки гузиштам ин телефонро аз сумка гирифтанд ва гуфтанд ки ту бояд растамошка кунӣ. Пештар дар Ӯзбекистон яъне то $2000 агар шумо чизҳои электрони ҳам хеле чизҳои қимат ё ки соат чизҳои қимат дошта бошед, то $2000 растамошка намешуд. Вале ҳаминро тақрибан 1.5 моҳ пеш яъне қонун баромад ки ба $1000 фуроварданд. Вале телефонҳои iPhone-ҳои 17 боло ҳамаш аз $1000 зиёд меистанд ки вақте ки шумо бо як телефон медароед ва аз граница мебароед, бояд шумо боҷи давлатиашро яъне растамошка карда супоред вобаста аз гигабайташ. Ин ки аз ҳама телефони қимат буд, аз ҳамин ҳисоб $307 маблағи боҷи давлатиашро мо супоридем ва мо боз билетамонро нишон додем. Ман бо якчанд коргарои онҳо дар суҳбат шудам то ин ки информатсияи зиёдтар гирам ва барои шумо фаҳмонам. Ман ҳатто гуфтам ки ман блогер ҳастам ва инро бояд ман ба мардум фаҳмонам, чунки дар он ҷо дигар миллатҳо низ буданд, аз ҳисобе ки намедонистанд PlayStation, планшет ё ягон чизҳои қимати дигар доред ки обши аз сумкаи шумо мегиранд, нархаш чизҳое ки қимат ҳаст аз $1000 зиёд аст ва ҳамин ҳамонро шумо боҷи давлатӣ месупоред. Аз ҳамин ҳисоб нафарҳое ки тариқи Ӯзбекистон омадани ҳастед, инчунин вақте ки шумо ба территорияи ҷо медароед ва бисёр нафарҳое ки ба Хитой рафтани ҳастед, шумо чӣ қадар пул доред, ҳатман дар ҳамон документатон нависед. Ин хеле фиреб мекунам, камтарашро нависам, ин хеле нагӯед ки ин албатта ба зарари шумо аст ва ин кор ки бо ман рух дод, ин албатта ба хайр аст. Ман инро хуб қабул кардам, гарчанде ки 3-4 соат вақт сарф кардам, пул сарф кардам, вале ин бошад ба чанд нафари дигар фоидаи худашро меорад. Чанд нафар бачаҳое ки мо омаданӣ мешаванд албатта аз ин огаҳ мешаванд. Аз ин ҳолате ки шуд ман норозӣ нестам ва хурсанд ҳастам ки худованд ба ман ҳамин ҳолатро насиб кард ва бо ман ба якчанд нафар бачаҳои худамон кӯмаки худро бо ҳамин роҳ мерасонам. Нафарое ки омаданӣ ҳастед, пеш аз харид кардан ба ҳамин чизҳо хуб аҳамият диҳед. Агар шумо транзит мегузаред, ҳеҷ боке надорад. Мефуред билеттон аз дигар ҷо, мепаред меравед. Ин ҳеҷ гап. Вақте ки шумо аз таможни гузаштед мувофиқи қонун, бояд шумо яъне боҷи давлатӣ растамошки телефонҳоро супоред. Ва ҳангоми телефон овардан яъне гузаштан ба ҳамин чизҳо аҳамият диҳед ва қонуни дигар давлатҳоро ҳатман риоя кунед. Агар телефонҳои арзон бошад, то $1000 набошад, ба инҳо ҳеҷ гап нест. Ман шумо як телефон ё ду телефон гирифтед, беҳтараш якташро кушоед дар кисаатон гиред. Агар барои худатон бошад ё ки барои хонагӣ ё падарка бошад, метавонед кушоед, ҳеҷ гап надорад. Видеоро ба нафарҳое ки бисёр сафар мекунанд ба Хитой ё ин ки ба Москва, ба Дубай ҳатман равон кунед, то онҳо низ аз ин чизҳо огаҳ бошанд.